салом дӯстон, рӯзҳои гузашта аз рӯйдодҳои футбол бой буд. Дар Аврупо бозиҳои навбатии чемпионатҳои пурқувват баргузор гардиданд ки мо дар бораи муҳимтарини онҳо гап мезанем. Ғайр аз ин дар футболи Тоҷикистон ҳам навигариҳои зиёд буданд. Сафи бозингарони Истиқлол булак шудан дорад, аммо ҳанӯз ба ҷои онҳо нафарони арзанда даъват намешаванд. Интизор меравад ки дар Истиқлол қариб дар ҳамаи мавқеъҳо бозингар даъват карда мешавад. Мо ин ҷараёнро пайгирӣ мекунем. Ҳоло бошад аз як фоҷиаи футболи тоҷик гап мезанем ки дар бораи он бояд андеша кард. Тими футзали духтарон аз Эрон бо ҳисоби калон 12-0 мағлуб шуд. Маълум гардид ки мо тими футзали бонуво надорем. Оное ки бозӣ карданд футболбозони тими миллӣ мебошанд. Вақте ки варзишгар надорем, беҳтараш дар чунин мусобиқаҳо иштирок накунем. Аслан дар Тоҷикистон бисёри варзишҳо вуҷуд надоранд ки ин хеледаҳшат аст. Мо ба пешниҳоди хабарҳои имрӯза оғоз мекунем. Дӯстон, футбол то ҳол мухлисонро бо бозиҳои ҷолиби диданӣ хурсанд дорад ва як қатор тоб рақобатҳо моро интизор аст. Арсенал дар майдони худ аутсайдер Бёрнлиро интизор аст. Ливерпул ба меҳмонии Кристал Пэлас меравад. Дар бозии марказии АПЛ дербии лондонӣ байни дастаҳои Челси ва Тоттенхэм баргузор мегардад. Дар Италия бошад аз ҳама бозии деринтизор байни Милан Ювентус мегузарад. Оё туриниҳо метавонанд серияи бо барори худро идома диҳанд? Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё. Вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дирӯз дар доираи бозиҳои чемпионатҳои кишварҳои гуногун бозиҳои ҷолиб ва диданӣ сурат гирифтанд. Мухлисон вобаста ба чемпионатҳои дӯстдоштаи худ бозиҳоро тамошо карда аз футболи аврупоӣ ҳаловат мебаранд. диққати мухлисони сершумори дастаи Манчестер Юнайтед ба бозиҳои ин тим равона шуда буд. Ин даста бо Вестхэм рақобат кард. Рагни имконият дошт ки ҳайати беҳтарини худро ба майдони рақобат ворид кунад. бозӣ то дақиқаҳои охир бегол сурат гирифт. ҳардуи даста имкониятҳои голзаниро фароҳам оварданд, вале ҳисоб кушода намешуд. дар нафасҳои охири рақобат амалагари ҷавони Эмио Маркус Решфорд тавонист ҳисоби бозиро кушода ғалабаи дастаи худро таъмин кунад. ӯ дар дақиқаҳои охири рақобат гол заданро хеле меписандад ва бори чандум мешавад ки дар сониҳаҳои охир ғалабаро ба дастааш меорад. бозии дигар дар Англия байни дастаи Манчестер Сити ва Саутгемптон доир гардид. баъд аз 11 ғалабаи паёпай мо аз дастаи Саутгемптон тавонист садди роҳи манчестериҳо шавад. шогирдони Хазенхютл дар нимаи аввал гол зада тавонистанд дар хатти дифоъ бозии устувор ва барқарор нишон бидиҳанд. дар нимаи дуввум дастаи Манчестер Сити ҳисоби рақобатро баробар кард. голро дар дақиқаи 65 Лапорт ба самар расонд. барои Манчестер Сити ин мусовӣ дар маҷмӯъ ягон фалокати ҷиддӣ нашуд, чунки то ҳол ҳам фарқияти имтиёзҳо аз таъқибкунандаҳо зиёд аст. лекин ба ҳар ҳол шогирдони Пепро лозим аст ки дар оянда дар рақобат бо дастаҳои миёнаҳол ва поёнии ҷадвали мусобиқа ҳатман 3 имтиёз гирад. умуман ин шаби бозиҳоро метавон шаби камбекҳо ном бурд. якбора чанд дастаи фаворит танҳо дар сониҳаҳои охири рақобат ғалабаи худро таъмин карданд. дар Испания дастаи Атлетико ғалабаи худро бо як азобу машаққат ба даст овард. Валенсия ки рақиби Атлетико дар ин давр буд, то дақиқаи 90 бо ҳисоби 2-1 пешсаф буд. дар дақиқаҳои замкарда шогирдони Симеоне ба задани 2 гол даст ёфта зафар ёфтанд. ин натиҷа ба ҳеҷ нав бояд фиреби назар набошад. бесарусомонӣ дар Атлетико идома дорад. як ғалабаи дигар ки дар дақиқаҳои охир ба даст омад, пирӯзии Интер ба Венеция мебошад. Ҷеко дар нафасҳои охири бозӣ пирӯзии нерадзуриҳоро таъмин кард. бозие ки аз он шумораи хеле зиёди голҳоро интизор буданд, умуман бегол ба поён расид. дастаҳои Аталанта ва Латсио қуввоазмоии худро бо натиҷаи 0-0 ба поён расонданд. бозии сергол дар Бундеслига буд. дастаҳои Хофенхайм ва Боруссия Дормунд ҷашни ҳақиқии футболро манзури ҳамагон карда 5 голро ба самар расонинданд. 2 голи Хофенхайм ва 3 голи Боруссия Дормунд. муносибати Криштиану Роналдо бо ҳамдастагони манчестериаш он қадар хуб ҷараён надорад. пеш аз ҳама гап сари бозингарони ҷавони даста меравад ки наметавонанд бо ӯ равобити хубро бар роҳ монанд. гуфта мешавад ки ҳатто Эдинсон Кавани ки забони англисиро бо азобу машаққат мегӯяд, дар масъалаи сарҷамъ кардани даста аз Роналдо беҳтар аст. сарчашмаҳои дигар мегӯянд ки наздик будани равобити Роналдо бо ҳамватанони ӯ Бруно Фернандеш ва Диего Далот ба ягонагии даста таъсири манфӣ дорад. ҳамчунин баъзеҳо мегӯянд ки ба ҷавонони даста гапҳои Роналдо писанд наомаданд. сухан атрофи он меравад ки қаблан Криштиану дар яке аз мусоҳибаҳояш ишора намуд ки ҷавонони имрӯза танқидро хуб қабул карда наметавонанд. агар воқеан ҳам ҳамин тавр бошад, пас воқеан ҳам Роналдо ҳақ аст.
дар ҳақиқат ҳам насли нави Манчестер Юнайтед критикаро дуруст дарк намекунанд. Ҳамин гапҳои Роналдо танқид буданд ва агар ба ҷавонон писанд наомаданд, пас худи ҷавонони МЮ хеле нозуканд. Мебахшед, ин мардак 3 маротиба пойпай Лигаи Чемпионҳоро гирифт. Дар мавзӯи мотиватсия ва меҳнату заҳмат, онҳо бояд аз Роналдо дарси ибрат гиранд. Ин ҷавонон дар чунин сину сол бо Роналдои 36 сола баробар шуда натавонанд. Гуноҳи Криштиану дар чист? Ҷавонони МЮ бояд ҳамлагари Португалиро устоди худ шумурда танҳо аз паси ӯ раванд ва аммо дар ин ҷо аз тарафи Криштиану ҳам бояд муносибати дуруст ба роҳ монда шавад. ӯ акнун ба ҳайси легенда ва омман бародари калонӣ бояд фикри худ ва оморашро камтар карда дар андешаи ба воя расонидани шогирдон ва ҷойгузинҳои худ шавад. шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. тавре пештар ҳам ба шумо гуфтем, футболбози тоҷик Рустам Соиров айни ҳол дар санҷиши дастаи Батеи кишвари Беларусия қарор дорад. Шартномаи Рустам бо дастаи Истиқлол ба анҷом расид ва ӯ ба ҳайси агенти озод ҳақ дошт ки бо дилхуд дастаи Дунё шартнома бандад ва ё гуфтушунид анҷом диҳад. Зинаи навбатиро Рустам дар карьераи худ дастаи Батеи интихоб кард. кори ҳамлагари ҷаҳони тоҷик дар дастаи кишвари Беларусия хуб оғоз шуд. дастаи Бате бо тими Слуцк бозии рафиқона анҷом дод. Рустам дар дақиқаи 46-ум, яъне дар оғози қисми бозӣ ба майдон ворид шуд. ӯ дар рафти нимаи дуввум яке аз фаъолтарин бозингарони дастаи Бате буд. ҳамеша ба ҳуҷум мерафт ва дарвозаро нишон мегирифт. Соиров кӯшиш мекард ки танҳо дарвозаро нишон гирад. дар баробари ин Рустам ҳам дастагони худро ҳам фаромӯш намекард ва кӯшиш менамуд то бо онҳо андар якдигар бозӣ кунад. дар дақиқаи 83-уми бозӣ Рустам ба мақсади асосии худ расид. ӯ дар бозии дебютии худ тавонист ба задани гол даст ёбад. албатта ин танҳо бозии рафиқона буд, вале барои футболбозе ки дар санҷиши даста қарор дорад, гол задан дар бозии рафиқона хеле муҳим аст. маҳз тавассути чунин голҳо дар бозиҳои рафиқона Рустам метавонад роҳи худро ба қораи Аврупо ва футболи ин минтақа кушояд. Соиров имконият дорад ки аввалин бозингари тоҷики иштирокчии Лигаи Чемпионҳои Аврупоӣ шавад. қабл аз ӯ як бозингари дигари мо, Шаҳром Самиев, наздик буд ки дар ҳайати дастаи Шериф иштирокчии Лигаи Чемпионҳо шавад, аммо пеш аз роҳи ёфтани ин даста ба бонуфистарин мусобиқаи бошгоҳӣ Шаҳром аз даста рафта буд. акнун кӯшиши футболбози навбатии тоҷик метавонад самар орад ва мо намояндаи худро дар Лигаи Чемпионҳо бубинем. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал Обнаждаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хайр дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.